салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. сарпарасти мо пойафзолҳои чармиро ки сифати олӣ доранд барои шумо тахфифи калон кард, ки ҳоло нархашон 2500 рубл аст. фурсатро аз даст надиҳед. дар ватсапи рӯи экран буда калимаи пойафзол нависед ва ба шумо ҳамаи пойафзолҳоро равон мекунанд. Моин Ғафуров дар UFC размкори ҷопониро шикаст дод. Моин Ғафуров размкори тоҷик дар муҳорибаҳои омехта ММА дар мусобиқоти UFC 311 шаби 19 январ дар вазни сабуктарин бар Риня Накамураи ҷопонӣ пирӯз гардид. рақобат ҳамаи 3 раунд идома кард ва размкори тоҷик бо қарори якҷулаи доварон ғолиб омад. ҳамин тариқ Моин Ғафуров ғалабаи 20-уми худро дар муҳорибаҳои омехта ба даст овард. барои Риня Накамура бошад, ин аввалин бохт дар корномааш ба шумор меравад. инчунин варзишгарони тоҷик дар историяи инстаграми худ Моинро бо ғолибияташ табрик намуданд. Муҳаммад Наимов, Мошааллоҳ, Лоиқ Раҷабов, Красава, Самадар Муродов, муборак шавад ака. Давлатманд Чӯпонов, ғолибият муборак брат. мо ғалабаро интизор будем ва ғалаба низ шуд. ёдрас мешавем ки 90% мухлисони ММА ба ғолибияти Моин боварӣ надоштанд, аммо ӯ дар амал исбот намуд, як муҳорибаи ҷолиб нишон дод. дар як суҳбаташ Моин чунин гуфт: ду рақобати аввал ман дар муддати кӯтоҳ қабул кардам ва кам кардани вазн душвор буд, ҳувваи зиёд мерафт. акнун ман дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор дорам, хуб тамрин мекунам, кам вақт лозим буд ва ман рақобатҳои ҷолибро нишон медиҳам. ташаккур мегӯям ба ҳамдастагонам аз синдикат ММА Мер Абдувалишвили, Ҷон Вуд, ки ба ман кӯмак карданд. Моинро табрик мекунем. рақами даҳуми рейтинги вазнҳои сабуки UFC Ренато Мойкано, ки Арман Сарукянро иваз кард, натавонист ба чемпиони амалкунандаи дивизион Ислом Махачев рақобати хуб кунад, зеро дар даври аввал мағлуб шуд. рақобат, ки дар мусобиқаи UFC 311 дар Лос-Анҷелеси муҳорибаи асосӣ буд, дар дақиқаи 5 пас аз он ки Ислом ӯро ба партер гузаронид ва ба усули буғӣ шикаст дод. дар шӯравинии пеш аз мусобиқаи асосии қаҳрамони амалкунандаи UFC дар вазни сабук Мер Абдувалишвили аввалин ҳимояи муваффақи унвони худро анҷом дод, ки дар натиҷаи 5 давр бо ҳисоби 49-46 ва 48-47 Умар Нурмагомедовро мағлуб кард. ҳоло бошад каме оиди пулҳои коркардаи варзишгарон дар UFC 311 маълумот пешниҳод мекунем. ведомости расмии пардохтро роҳбари комиссияи варзишии иёлоти Калифорния Энди Фостер нашр кард. рӯйхати пурраи пардохтҳои кафолатдодашуда чунин аст: Ислом Махачев $200,000, Ренато Мойкано $250,000, Мер Абдувалишвили $500,000, Умар Нурмагомедов $100,000, Моин Ғафуров $28,000 ва Риня Накамура низ $28,000 ба даст оварданд. бояд қайд кард ки маблағҳои пешниҳодшуда дар асл меъёрҳои таърифӣ холӣ мебошанд ва тамоми даромади онҳоро инъикос намекунанд, ки ба ғайр аз гонорар ва пардохтҳои сарпарастии генералӣ метавонад ҷуброни гуногуни иловагӣ ва инчунин фоизи фурӯши пахши пулакиро дар бар гирад. ташаккур ки дӯстон видеоро то ба охир тамошо кардед. дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем то видеоҳои баъдӣ. шоду пирӯз бимонед. хайр азизон.